салом дӯстон, имрӯз дар бораи як беморие ки дар занҳо дида мешавад мехоҳам ба шумо маълумот диҳам ва ин мастопатия мебошад. Имрӯз дар бораи мастопатия, сабабҳои пайдоиши он, тарзи табобати онҳо мехоҳам ба шумо маълумот диҳам. Дар бисёр давлатҳои тараққикардаи Европа махсусан диагнози мастопатиеро намегузоранд, чунки мастопатия ин худаш гурӯҳи якчанд бемориҳо мебошад ва бисёре аз ин бемориҳо табобати аниқро талаб намекунад. Чӣ хеле ки дар боло гуфтам, мастопатия ин як гурӯҳи бемориҳое мебошад ки аз ҳисоби вайрон шудани кори гормонҳо, фарбеҳӣ, стресс, нодуруст ба кӯдак шир додан, бисёр исқоти ҳамл кардан, яъне бисёр аборт кардан, части выкидишӣ пайдо мешавад. Бештар мастопатия дар занони аз 35-40 сола боло бисёртар дида мешуд. Дар замони ҳозира бошад, мастопатия дар духтарони ёш низ дида мешавад. Якчанд намуди мастопатия мавҷуд аст. Якум ин фиброзная мастопатия, дуюм кистозная, сеюм ин ҳолати омехтаи он, яъне фиброзная кистозная мастопатия мавҷуд мебошад. Аз намуд ва номашон аллакай маълум аст ки дар фиброзная мастопатия ин ҳамун жилезистаи ткани ки дар ғадуди ширии зан мавҷуд аст, ҳолаташро дигар карда фиброзные нити пайдо мешавад. Аз кистозная мастопатия маълум аст ки кистачаҳои майда дар ғадудҳои ширии зан пайдо мешавад. Вақте ки мастопатия пайдо мешавад, занро чӣ безобита мекунад? Дар баъзе ҳолатҳо метавонад ки занро ягон чиз безобита накунад. Дар баъзе ҳолатҳо мешавад ки дард, нороҳатӣ дар ғадудҳои ширӣ ва ин ки ягон хел уплотнение, агар гӯям ба забони дигар, пайдо мешавад. Аз ташхиси мастопатия тарсидан дар кор нест, чунки мастопатия ба ҳолати баъдӣ, яъне ба ҳолати злокачественӣ намегузарад ва оқибатҳои безеб низ надорад. Ташхиси мастопатия чӣ гуна аст? Мастопатияро тариқи УЗИ, яъне ташхиси ултрасадои ғадудҳои ширӣ муайян кардан мумкин аст ва тариқи маммография муайян кардан мумкин аст. Вале ҳар як зан новобаста аз он ки онро ягон чиз безобита намекунад ё ин ки ягон чиз ғам наметиҳад, бояд дар як сол як маротиба новобаста аз синну сол ташхиси ултрасадои ғадудҳои ширӣ гузарад, яъне ташхиси ултрасадои синаҳоро гузарад. Ва занҳои аз 30-35 сола боло дар як сол бояд як маротиба маммография кунанд, чунки ба ғайр аз мастопатия боз дигар бемориҳое ҳаст ки ба ягон нишона метавонанд авҷ гиранд ва ба зан зарари худро расонанд. Мастопатияро чӣ гуна табобат мекунанд? Мастопатияро асосан маммологҳо, ин табибоне ки оиди ғадудҳои ширӣ аст, табобат мекунанд. Ва ҳар намуди мастопатия тарзи табобати худро дорад. Аз ин рӯ хубтар мешавад ки ба маммолог муроҷиат кунед ва шумо табобати дурусти онро пешниҳод кунанд. Чӣ кор кардан дар кори ки мастопатия пайдо нашавад? Албатта якум ин тарзи ҳаёти солим. Хӯрокҳое ки ба организми шумо зарар мерасонанд, аз онҳо даст кашед, онҳоро истеъмол накунед. Исқоти ҳамли маҷбурӣ ё ин ки вынужденный прерывание беременности накунед. Ба онҳо дохил мешавад аборт и отсосы, чунки ҳама гуна исқоти ҳамл, абортҳо вайроншавии кори гормонҳои занро ба вуҷуд меорад, ки метавонад ба мастопатия оварда расонад. Ҳангоме ки шумо тифли хур доред ё ин ки нав таваллуд кардед, кӯшиш кунед ки бисёртар шири сина диҳед. Ҳангоме ки зан шири сина медиҳад, худро аз мастопатия гирифтор шудан муҳофизат мекунад. ва дар як сол як маротиба аз машварати гинеколог гузаред, ташхиси ултрасадои узвҳои занона кунед ва анализҳо ба барои гормонҳо супоред, чунки асоси саломатии занро ин кори дурусти гормонҳо ташкил медиҳад. Умедворам ки навор ба шумо писанд омад. Чун ҳар вақта лайк ва комментарияи худро фаромӯш насозед. Саломат бошед.